Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама кас хуш омадин. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Ободу сарбаланд бошед. Бародаро апа хоҳаро дар ҳамин Россия кадомет ки зиндагӣ мекунед, шумо дар як маслиҳати дӯстона аввалш ки инҷа дар номери занмай ватсапай дар ватсап занг занед барои авиакасса. Ин номер барои модаро, барои апау хоҳаро. Ин номер барои бародарое ки билет самолёт дар кор, барои шумо бародаро бо мегӯм дар ин номер занг назанед. Яки ман ин номерро набардоштум, дар инҷа занг назанед. Ҳатман ман ин номер дар шумо ҷавоб метиҳем. Мавзӯи ма чия? Як бародар занг мезанад, мегӯяд ки карочи 2 моҳ пеш кадом як одами ношинос дар такси Яндекс ай приложение телефонош заказ карда буде. Баъд ҳозир уже дар кашокаш дохтиянша ӯ одаме ки дар ҳамун такси Яндекс рафтае, ӯ таксиста задае, телефоноша дуздидае, корҳои безеб кардае ва гирехта рафтае. Хулосаи гап, кофтиян одами заказкарагира, аки одам заказ караге ира ба ҷавобгарӣ каштестиян ки ту мақсад ҳамин корда қушӣ. Барои ҳамин апао хоҳаро бародаро дар ягон кас телефонтон натиҳен ва Яндекс дар ягон ҷо ягон такси дар одами бегона, одами ношинос заказ накунед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Ободу сарбаланд бошед. Дар қимат дуогӯ бошед.